ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин, квартира ва магазин ва осиёби фурӯшии рӯй кардан ки мо қабул кардан пешкашто мекунем бо нархҳои арзун. нархҳо сар мешаванд аз 38 000 сомонӣ. хоб дӯстони азиз, шумо дам агар ягон хонаи фурӯшии квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маърама сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои карамода рӯй кунем. дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор аст сехонага квартира аз территорияи Душанбе. осиёби фурӯшӣ аст ки осиёб барои осиёби санги аст, барои мисол кадоми орд осиёб ҳастай. магазини фурӯшӣ аз территорияи Душанбе сурат автоцентра ҳастай. квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Ҳисор, хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Фархо аз территорияи Душанбе, аз ноҳияи Ёвон аз территорияи Рӯдакӣ, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Бохтар, шаҳри Ваҳдат. ва дӯстон инчунин квартира аз шаҳри Бохтар, Рӯдакӣ, Кӯлоб ва территорияи Душанбе ҳастай. хонаи замин дӯстони азиз аз территорияи замини фурӯшӣ аз территорияи Ёвон, территорияи Файзобод, шаҳри Кӯлоб, Рӯдакӣ, Ёвон, Душанбе ва Ҳисор, Ваҳдат. аги ҷо ки мо номбар кардем хона, замин, квартира ҳастай. ва курси имрӯза 120 сомонӣ мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастай ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Испечак Д назди магазини Мастерок. дӯстони азиз, шаҳри Душанбе, Испечак Д назди магазини Мастерок, лаби роҳ да. сехонага квартира ҳастай ки дар 8 ошона қарор дорад, 53 квадрати метр. сехонагай дар 8 ошона 53 квадрати метр. боб свет таъмин аст, бо ремонтҳои замонавии люкс таъмин аст. кухни гарнитур, кухни ҳоҷатхона, ошхона, баня ва инчунин термисам дорад. кухни гарнитур қатъи термисаш меистад, ремонташ беҳтарин. поёнушда магазини Мастерок. хоб хона мегӯяд квартира дастрочно фурӯхта мешавад бо нархи 420 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб мегӯяд мекунем. 420 000 сомон аст, савдои хуб мегӯяд муомила дорад. промои рақамҳои соҳибшунаи рақамҳошон дӯстони азиз WhatsApp дорад ва рақамҳошон 24 соат кор мекунад. кадоми шумо дар хали сехонага аз Душанбе ки лозим бошад маърама занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд ва арзона мекунад. хонаҳо ҳамашон ремонтҳои маҳсулоти алокати мақсад ки ремонт кардагиай. хоб ягон савол томошагон маълумотои иловагӣ оидаам квартира хоҳед агар фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. мегзарем ба дим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастай ки срочная бо нархи арзонай ва бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад. хона қарор дорад дар ноҳияи Фархор, совхози Калимар. дӯстони азиз, ҷамоати деҳоти Хӯросон, деҳаи Некмазар, номи пештараш дӯстони азиз фермаи Тор. обшибам хеле маълумото ноҳияи Фархор, ҷамоати совхози Калимар аст, ҷамоати деҳоти Хӯросон. 18 сотиқ замин масоҳат дорад ки обшим 7 дар хона дорад. 5 дар хонаи калон, 3 хонаҳои барака. обшим 7 дар хонаи хона бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад, ҳама чи дорад. дӯстони азиз, об свет ҳаст, ду намуд об дорад, бо така бассейнчам дорад, якта калидори дароз. дӯстони азиз, гирди хонаҳо полни маҳкам ҳастай. ремонтҳошам ремонт кардага. дӯстони азиз, об свет пазитянӣ. хоб дар дурuni хона стралинкаи машинка, автомат, телевизор, радиатор, микроволновка, хоб духобка. дӯстони азиз, мақсад ки ва ҳастай парники пластикӣ дорад ва инчунин оғӯлои калон боз хали якчанқа ҳезмам дорад ки аловӣ ва тапак хали чиё дорад. бо тага матаблокҳои калон ҳастай ки вайшам қатъиеш падарка. дӯстони азиз, парники пластикиай. хоб мақсад ин хеле чизое ки ман номбар ҳамашон ҳамеҷаста қатъиеш ҳамаш якҷоя фурӯхта мешавад. ва ягон вариантҳои алишӣ боша мега аз территорияи Душанбе мега ба хона ба духонага алиш мекунем. ягон ремонт дорад ки беремо коробкам боша мешавад. ва сумаки нархи хона 250 000 сомонӣ аст, боз муомила мешавад. чойлоби ангушам кардага, фақат ки якду ҷош мондага ночаспонда. гирди хона маҳкама. дӯстони азиз, ҳамаашон ремонт дорад. хоб промои рақамҳои расияи промои кор мекунад, дар рақамҳошон WhatsApp дорад. хона бо ҳама чизи чора фурӯхта мешавад, алиш ба квартира. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбулчашма. дӯстони азиз, шаҳри Ҳисор, деҳаи Булбулчашма, срочна хона фурӯхта мешавад. хона проектҳои навай ва мақсад ки хонаи навай. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардага. дӯстони азиз, ки об светшам ҳастай. дурунои хона ҳамашон евромонтаж кардагӣ аст. дӯстони азиз, гидр атрофи хона полни ход маҳкамай. ва аз ду тараф давроза дорад. як даврозаш аз боло, аз поён, аз ду тарафаш давроза барои даромад кардагиай.
хонаҳо проектҳои нав карда достони азиз, шкатур, монтаж, евромонтаж кардага сай разведка ҳамаш часпондага достони азиз, хона фақат камтар рангу бурш мондага, дига ҳамаш кардага, дига кори асосӣ дар треза, шкатур, монтаж ҳамаш кардагӣ. Уже 97% гӯем қариб омодаи хона. Фақат рангу бадилтон мекунен, гирди хона полни ход маҳкам. Дастрочна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 230 000 сомонӣ ки боз мегад муомилаи хуби хуб мекунем, мегад срочна сум дар кунем. 230 000 сомон аст бо муомилаи хуби хуб дорад. Якумаш рақамҳои билайн дасти ахираш 0265 WhatsApp дорад достони азиз ва дуюмаш промои рақамҳои Россия ки ахираш 6050. Иш рақамҳои Россия, инаш рақамҳои билайн Тоҷикистон WhatsApp пайваст дорад. خب کدام شما که میخریم با ارزان و معامله خوب کردن میگد میتیم سروشنا سوم در کورد سون عزیز باز میگویم شهر ایسور دهه بلبل چشمه مرامت دیگه معلومات پورا و عنی اشا از امیر رقم گیره نشد سومش معامله دارد. میگذاریم بعد چهارم تکنیکای فروشی. осёби фурӯшӣ аст баъдро ки осёби санги комплект бо ҳамаи аппаратушкати, яъне ки мегирен фақат установка мегирен, кора сар мекунен. осёби санги мегад беҳтарин ҳолат дай. Нараша мегад 10,000 мегем бо камтар дига мегад муомила мекунем ва айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Дангра дӯстони азиз. ҳамаш комплекта осёб фақат мегири, кор мекунӣ, қатиш учочик, ҳамаи чизое ки лозимият комплект ҳаст, ҳамаи запчасташ, мисол аппаратое ки барои осёби санги лозим аст, ҳамаш комплекта қатӣ учочик, ҳамаш комплект, яъне ки нархаш 10,000 сомон боз муомила мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Дангара. 10,000 муомила савдо мешавад, на як бизнеси тайёр сона кадоми дар лозим бошад, ихе осёбо редки меғалтанд. خب پراموی رقم‌های مگافون حسابی شونه در رقم‌هاشون واتساپ هم دارن. نرخش ارزان است با معامله میکنن. دیگه معلوماتش هم برام زنگ زدین گیرین. میگذاریم با پنجم مغازین فروشی. مغازین فروشی است که سروشنای با نرخ دسترس در شهر دوشنبه. شما چه خیلی که در کامنتر خواهش کردن که مغازین از شهر دوشنبه اونم بهرش مدارویی کردن. مغازین با نرخ دسترس بتونید که چیزی کنین. مغازین قرار دارد در شهر دوشنبه در افتاد سنت دوستان که سرشوی کورون داره. خب درازی مغازین سون ازش 8 با 5 سون ازش، یعنی که درازیش 8 تا پهمیش 5 میتونه که جرا چیزی کنین عین هول استیلاجش رو زدگی تایوره، میتونه که مثال همین چیزی کنین برای شما چیزی که این مقصد که معقولتون باشد. نرخش با مسئولیت مغازه فروشی مغازین در شهر دوشنبه 70 سنت دوستان لبی مقصد راه جای بهترین درازیش 8 پهمیش 5 سون است، یعنی که بین شده میتونه که چیزی کنین مغازین تایوره نوای نیم خیلی مقصد که در نورد دستیم. نرخش با مسئولیت فروخته میشه تا سوم کردی علیش نمیشود. یکمش رقمای مگافون دستی اخیرش 7499، دومش رقمای راسیا واتساپ داره. مرامت سروشنای بو معلوماتش گیرین. میگذاریم با ششم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حولگی هسته که سروچنای قرار دارد در نویای یوبون کوچه فیردوسی. همین خیلی صاحبش معلوماتش نیسته. کدامی که نفهمید بو زنگ زنیم با شما فهمیدم میتونه خانه با نرخ ارزان سروچنای نویای یوبون کوچه فیردوسی. 8 сотиқ замин масоат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об свет ҳастае. ҳоҷатхона, ошхона, баня, дӯстони азиз, аловхона, анҷомхона, ҳоҷатхона ва якчанд дарахтони мевадиҳанда рӯи ҳавлиштон азиз кушод, гирдиванаш маҳкам. нархаш мегӯяд 250 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомилаи хуби хуб мекунем. ноҳияи ёбон кӯчаи фирдавсӣ. 8 сотиқ замини ҳамбор, гирдиванаш маҳкам, 4 дар хона қатӣ, ошхона, баняш қатӣ ва анҷомхона, аловхона дорад. 250 000 сомон аст бо муомила мешавад. инам бисёр дамо аз ноҳияи ёбон хона хоҳиш карда дар комментария баъди шумо хонаи арзон бо ҳамирам арзон мекунам. якумаш рақамҳои тисел дасти ахираш 77, дуюмаш рақамҳои Россия промои кор мекард, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. метавонед занг занед маълумотҳои пурра ва аниша ҳамаша ба шумо соҳибош фаҳмонда метиҳад. دوستان عزیز شما دام اگر هم خرید خونه های فروشی، کوارتیر، زمین، ماشین، یگان تکنیک، یگان کمپانی، یگان محصول چیزی که برای رکلام کردن باشد، مرامت در رقم‌های 885 12 20 ایمو با واتساپ دارد، روی کنید رکلام میکنید. میگذاریم با هفتم زمینی فروشی. زمینی فروشی نازی حولگی است دوستان، سروچنای با نرخ ارزان قرار دارد در نویای فیض‌آباد دهه درخشان. نام پیشینه‌شون عزیز بونگاکیون. بالای لاگ دایجا уже одamo хона када зиндагӣ доранд достони азиз, об свет дорад. 6 сотиқ замин масоҳат дорад достони азиз, гирдиванашта одамо зиндагӣ дорад. инчунин документош мега 100% ош достони азиз,
овуш аз мақсад ки турбаи ҳафтчашма меган аямҷа тақсим меша ов дорад опшин метавонед овуша мақсад ки зарони аз турбаи ҳафтчашма нархша мегад 38000 мегем бо мегад мақсад ки муомила мешавад 38000 сомон астай муомила дорад нояи файзобод деҳаи дурахшон сулай номи пешинаш мақсад ки бунга киён хоб агар ягон шумо хато фаҳмода бошед шумо занг занед ба шумо ҳамаша фаҳмода метавонед дӯстони азиз участкаи фурӯшиае парамои рақамҳои мегафони ҳисобишона дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад марамат худи ҳозир занг занед чӣ саволе доред чӣ маълумоте ки мехоҳед оиди ҳамин ҷа фаҳмидан ин ҳамин рақамҳода занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода ва арзонам мекунад мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ тарафи 9 километр обшим тарафи теппаи самарқанд ҳамин хеле соҳибош маълумоташа наистае ҳамин шаҳри душанбе не ки ноҳияи мақсад ки рӯдакӣ дохил мешавад 9 километр тарафи теппаи самарқанд аст назди роҳи калон мегад мақсад ки 5 километр то роҳи калони асосира хоб 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ дӯстони наздики ҳоҷатхона ошхона баня кухни термис ва дӯстони азиз гирдхона маҳкам аст нархаш мегад 200 000 сомонӣ аст мегад бо муомила мекунем алишам мешавад мегад дӯстони азиз бо ягон хонае ки якхонага бошад мегад дар дуруни шаҳр алиш мешавад нархи хона 200 000 сомон аст бо муомила дар тарафи теппаи самарқанда ноҳияи рӯдакӣ хоб прамои рақамҳои ҳисобишон дар рақамҳошон ватсап ҳам дорад дӯстони азиз кадоми шумо ки мехарен занг занед маълумотои пурраша гирен агар шумо дар ягон хонаи фурӯшии квартира замин мошин бошад барои реклама кардан дар аввали видео насаи номери мо риоя кунед реклама мемонем мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ квартираи фурӯшӣ аст дӯстон срочная қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне ки шабчароғ доми навай духонага квартира аст ки дар шашум ошона қарор дорад 50 квадрати метр доми 6 ошона аст дӯстони азиз духонага шашум ошона 50 квадрати метр ремонтҳои замонави кати таъминат доми навай боб свет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни ва термис нархи квартира 310 000 сомонӣ аст дӯстони азиз боз мегад муомила мекунем хона беҳтари ремонт кардагӣ аст медори фақат зиндагӣ нами доми навай намедонам кадом сол шудагай ҳамин хел маълумотша соҳибшон наистиянд хоб прамои рақамҳои соҳибшона ягон саволтон боша ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан шумо занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд агар шумо хонахар квартирахар заминхар ки бошед дар комментария мо нависед ки аз куҷо ба шумо хона замин квартира лозим аст мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо ҷудо карда пешкаштон мекунем аз шумо хоҳиш мекунем ки лайкира фаромӯш накунед гузоред ва навора то охираш тамошо кунед мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ боз як квартираи фурӯшӣ ҳастае ки срочная қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дӯстони азиз бозорчаи гулистонда духонага квартира аст дӯстон ки дар ҳафтум ошона қарор дорад дӯстони азиз ки мақсад ки ремонтуш нопурра яъне ки шкатур монтажош кардагӣ аст 43 квадрат дар ҳафтум ошона духонага дӯстони азиз шаҳри ваҳдат бозорчаи гулистон рӯпараи бозорчаи гулистон дае хоб дӯстони азиз таъмираш мегад пурра кардагӣ нест мақсад ки падъабои уже тайёра шкатурш пакиловка мақсад ки пол евромонтаж ҳамаш кардагӣ дӯстони азиз стяжка евромонтаж обшим шкатурш пакиловка кардагӣ фақат рангбор мондагиае нархи квартира дӯстони азиз 193 000 сомонӣ аст мега бо муомила мекунем лаби роҳ дена дидесин чӣ хел суратошта ҳастае лаби роҳ дае 193 000 сомон аст муомила савдош мега дар назди квартира ин ҳамин рақамҳои соҳибшона кадометон ки мехарен занг занед маълумотҳои 100% бо гирем мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз квартираи фурӯшӣ аст бояд агар ки срочная аз территорияи шаҳри кӯлоб роӣ кардан ки нархи дастрас ва ремонтҳои беҳтарин дар комментария бисёр хоҳиш кардан ки аз шаҳри кӯлоб квартира шавад квартира дар шаҳри кӯлоб дӯстони азиз дар 58 микрорайон соҳибшон наистиянд духонага квартира дар 5 ошона 53 квадрати метр доми нав дӯстони азиз бо обсвет таъмин аст ҳоҷатхона ошхона баня кухни дӯстони азиз термис дорад 90 солика дом мега уже одамо зиндагӣ доранд нархи квартира мега 350 000 сомон аст мега бо муомилаи хуби хуб мегад мешавад агар харидори аниқ боша мега бо 350 мегад муомила мекунем дар ҳамин рақамҳош дӯстони азиз телеграм имо ватсап ҳамаши пайваст доранд ватсап имо ва телеграм пайваст доранд прамои рақамҳои билайни соҳибшунаe ягон саволтон боша маромат роӣ кунед мақсад ки занг занед ма шумо фаҳмода метиҳанд агар ягон реклама боша маромат роӣ кунед дар ҳамин рақамҳои боло буда мо реклама мекунем дӯстони азиз ин буд навори имрӯзаи мо дӯстони азиз то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи